Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Ва алайкум ассалом, бинандагони азиз. Имрӯз як хабар дорем: дар кони тиллои Сангвор, дар Заринг барои кор даъват карда мешаванд, бародарои азиз, ронандагони мех-лопат, экскаватор, дулан ва дигар ҳам хел техникаҳои калон. Агар аз камбудиҳо пурсе, бекамбудӣ намешаванд, не ки камбудиҳо хеле каманд. Камбудӣ аз ҳама калонтар сари вақт додани музди маошаи, мушкил нест, сари вақт дода мешавад, ва ҷойи хоб, хӯрду хӯрок, баня, сауна, вахта, ҳамааш ҳаст. Касоне ки хоҳишманданд, марҳамат, ташриф биёранд. Рақамҳои поёнда Манучер гуфтани одам занг бизанед, ҷузъиёти бештар дар бораи кор ва саволҳое ки бошанд, ба ҳамин одам битие. Бозам мегӯм, бародари азиз, мех-лопат, экскаватор ва дулан ва ҳамин хел техникаҳои калон. Насиб боша, марҳамат кунед, то охире биёе. Вақте ки омаде, ҳатман моро бибине ва мо ҳам дар ҳаминҷа, насиб боша, булдозерист кор мекунем, сар мекунем кора якҷоя. Ватани моро ҳам якбора тамошо кунед, бачаҳо. Бозам мегӯм, барои кор даъват карда мешаванд. Хӯрду хӯрок, се вақт хӯрду хӯрок, ҷои хоб, сауна, ҳамаи бекамбудӣ, яъне ки маошам сари вақт ҳаст. Марҳамат, дар ҳамин рақамҳо занг занед. Манучер ном дора. Ҷузъиёти бештара ай ҳамин одам бипурсед. Саломат бошед, зинда бошед.